салом алайкум. Айни ҳол шумо қарор доред дар канали Ройгон Авиа. бародари гиромӣ, мо аями Ройгон Авиа билет харидорӣ кардем. Аэропорт Внукова соҳ саломат омадем. Амара гузаштем ина ягон проверка, ягон чи нестай. Ама тинҷай метавонен аями канал билет харидорӣ кунен. Беҳтарин канал ай. Кичикуни Ройгон Авиа ина мо соҳ саломат дар ватан омадем. Худо нигаҳбонтон. Намардум оста фроместона аэропорт Душанбе. Aynen peş aeroport Kuloboji. имрӯз гап мезанем дар бораи нафарое ки штраф доранд. Чӣ гуна метавонанд ай Россия ба Тоҷикистон сафар кунанд ва дар кадом мушкилиёт дучор мешаванд. Якум. Дуюм дар бораи таксиҳое ки ай Россия ба Тоҷикистон сафар мекунанд гап мезанем. Сеюм дар бораи билетҳои ай Тоҷикистон ба Россия. Бениҳоят бародаро дархост карданд ки моҳи ноябр декабра бирасонам ба шумо. Чорум. Якта порчаи шеърӣ мешавад. Ва панҷум дар бораи якта бародар бениҳоят дӯсти наздикай. Шашум дар бораи автобусҳои Қазоқистоне ки мардуми тоҷика бурдан дар нимароҳ фуроварданд ва бениҳоят мардум саволҳои бисёр дархост карданд ки ҳамина яъне пешкаши шумо бигардонам. Пеш ай сар кардани суҳбат шумо подписатсияро фаромӯш накунед. Класса дариғ надорен. И барои фоидаи шумо рақамҳои болои экране ки поёнда шумо мебинед метавонед занг занед ё ки саволҳои худтонро бинависед дар WhatsApp. ҳатман кӯшиш мекунем ки ба саволҳои шумо дар видеоҳои оянда ҷавоб бигардонем. Дар бораи нафарое ки штраф доранд, дар кадом ҳолат метавонанд ки шуморо бигардонанд. Вақте ки шумо штраф доред намеспоред, вақте ки делаи шумо дар дасти судебни пристав расид, то бидонед ки шумо гузашта наметавонед бародаро границара. Фарқ надорад баъзеҳое ки самолёт қатъ мераванд, аз самолёт мегардонандшон, мебиёянд дуруғ карда автобусда мешинанд, фикр мекунанд ки яъне рисковат карда мегзаранд. Но не бародаро, ҳамаш як контролай. Автобус қатъи шумо ягон ҳамин чӣ хеле ки самолёт қатъи контрол мегзарен, автобус қатъи ҳам ҳамин хел контрол мегзарен. Барои ҳамин пеш аёне ки шумо сафар мекунед, кӯшиш кунед ки штрафотонро биспоред. Вақте ки судебни пристав дарафт, то шумо ай граница биромада наметавонед. Мегардонандтон, штрафа меспорен, адресое ки шумо да метиҳанд дар граница мерен, яъне шуморо ай база удалит мекунанд, ба метавонед шумо омада ба ватан сафар карда. Дар бораи мошинои сабукраве ки ай Россия ба Тоҷикистон сафар мекунанд. Як видео мемонам, и бародари мо яъне заказ кардан ай Воронеж. Шеф. Кадом мошиное ки дар ҳолати хуб қарор доранд муроҷиат мекунанд ва нафарое ки мехоҳанд ба мошини сабукрав сафар кунанд муроҷиат мекунанд. Мошинои сабукрав яъне график надорад. Вақте мошини холӣ ки ҳаста шумо муроҷиат мекунед, ман ҳатман кӯшиш мекунам ки шуморо ба мошини сабукрав равон кунам. Вано гуфтан аввала ки рӯзи 8 числа автобус ҳастай ба хатсайри Москва Регар, яъне то границаи Регара 8500 рубл. Барои ҷои худтона брон кардан рақамҳое ки дар поёни экран мебинед метавонед занг занед ҷои худтона ба ҳазур брон кунед ва дар хинагӣ набиёем бисёртар набистед. Омада ба ҳазур дар дохили автобус шинем. Модари беҳтарин дӯстам яъне ай дунё гузашт. Ман ки худам дар Федератсияи Россия қарор дорам. Ба ҳамин хотир ба кулли подписчикои канали Ройгон Авиа мерасонам ки даст ба дуо бошен дар ҳаққи модари ами бародари ман ва инчунин мо дар ҳаққи шумо даст ба дуоем. نامه دارم آچجان زاره دارم آچجان آجیگرک آمای غمکار ستاره دارم آچجان. дар дили мо нест охир бар касе ҳаргиз бадӣ, гар ту дӯст бошӣ пеши номардон марав. Нафарое ки дастгирӣ мекунем ман бениҳоят аз шумо миннатдорам ва иншаллоҳ кӯшиш мекунам ки хизмати ман бираса ба шумо. Раҳмат ба он нафарое ки боварӣ карда ай канали Ройгон Авиа харидории билетҳои самолёт мекунед, харидории билетҳои автобус мекунед, бовар карда мошинои сабукрав заказ мекунед. Ман бениҳоят аз шумо миннатдорам.
3-4 рейсе ки ба автобусҳои рақами давлатишон қазоқӣ рафтан ва ба мушкилот дучор шудан, ино дар ширкати Хуҷандтранссервис яъне шартнома доштанд ва шартномаи худшона ба пуррагӣ иҷро накардан ва ба шумо имрӯз хабари беҳтарина мерасонам ки шартнома бекор карда шуд ва айни ҳол ширкати Хуҷандтранссервис автобусҳои нави худша харидорӣ кард. рӯзҳои наздик автобусҳои яъне ҳамин ширкат худаш сафар мекунад ва инчунин автобусҳои Азиян Экспресси давлатии Тоҷикистон ва якта фирмаи бениҳоят фирмаи хуб сапровождающий дора, фирмаи Узбекистон яъне ҳамсоя. Инсон бехатогӣ намешавад. Ба ҳамин хотир чӣ хатогие ки ай тарафи мо мешавад, яъне ай тарафи ширкати Хуҷандтранссервис мешавад, мо рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки ин хатогиро бартараф кунем ва барои шумо беҳтарин шароитҳоро муҳайё гардонем. Айни ҳол автобусҳои Узбекистон ки шартнома дора сафар мекунанд то граница Регара. Азиян Экспресс автобусҳои давлатии Тоҷикистон то Душанбера Хуҷанд, Душанбе. Нархҳои билетҳои Тоҷикистон, яъне нафароне ки савол додан билетҳои самолёт ай Тоҷикистон ба Россия дар моҳи ноябр ва декабр. Дар моҳи ноябр билетҳои самолёт сар мешавад ай 12,000, яъне дар моҳи ноябр ай худи ҳамин рӯз сар мешавад ай 12,000 то 13,000. Дар моҳи декабрам ҳамин хел ва моҳи январ қиматтар мешавад. Дар моҳи декабрам ҳам ай 11,000 сар мешавад то 13,500. Нафароне ки ай Тоҷикистон ба Россия сафар мекунед. Раҳмат ба он нафароне ки боварӣ карда харидорӣ мекунед ай канали Ройгон Авиа. дастгири канала фаромӯш накунем, подписатсия ва классҳои хутона дареғ надорем. Худоҳофиз то дидори оянда.